президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонӣ. ин гурӯҳи сокинон иддао доранд, ки як соҳибкор бо ваъдаи овардани электромобил ё худравҳои барқии арзонтар аз ҳудуди 80 нафар тақрибан 30 миллион сомонӣ гирифта, ӯҳдадориҳояшро иҷро накардааст. ин ширкат дар шаҳрномаҳояш ҷедмм Давлатова Саида ном бурда мешавад ва раҳбарияшро Одинамо Давлатова бар дӯш доштааст. ман моҳи ноябр тақрибан ба маблағи 1 миллион сомон ба ҳами Давлатова Одинамо ба 10 мошин маблағи 1 миллион супоридам. Пас аз он як 3-4 мошинамро гирифтам. 3-4 мошинамро гирифтам. Боқӣ монда сумҳоям тақрибан 775 000 сомон мондааст. аз моҳи ноябр инҷониб то моҳи март ва на суми электромобилҳоямро гирифтам ва на мошинҳоямро дастрас кардам. ин сокинон мегӯянд барои хариди мошинҳояшон асосан аз бонк ва шиносҳояшон қарз гирифтаанд. дар назди мо якчанд одама растамошка када доданд. мо мақсад ҳама мошиноро айхуҷон мехарида ё растамошка када медода. мо ҳамҷа ба чиш мехӯ мондидем ки чанд нафара растамошка дод. баъд мо боварӣ ҳосил кардем ки и одама додеста мақсад моро меда айхуҷон мехаридасту одаморо медодааст. қимат мехаридасту арзон медодааст барои пул ҷамъкунӣ. ҳамаи ин афрод барои хариди электромобил бо ширкати Давлатова Саида шаҳрнома доранд. раёсати корҳои дохилии шаҳри Душанбе миёнаҳои моҳи феврал дар асоси шикояти муштариён мудири ширкат Одинамо Давлатоваро бо иттиҳоми қаллобӣ боздошт кардааст. дар ҳамун муфаттиш ваъда дода ки маро озодам кунем 15 рӯза мардума пулша бармегардонам, ҳамаи қарзое ки ҳастанд бармегардонам, омада аризаҳоишона бигиранд. ба ҳамин ваъда амҷа хича озод карда. Омада дар давоми 15 рӯз баръакси кор омадан иҷа ҳар рӯз одаморо бу дашному дигар гапҳои дағалу дигар ки ана фалонтон кунам гум шавен аз инҷа шумо боз мизоҷои меомадагии мара аз раҳ задестену фалонпистон намхели гапҳоро истифода бурду бо 15 рӯз гузашт бо бурдан маҳкамш карданд. мо мехоҳем ки маблағи пулимона баргардонанд. маҳкамшавии ягон кас барои мо ягон фоида намеёрад. рӯзи 28 март радиои Озодӣ бо наздикон ва вакили дифои Одинамо Давлатова муроҷиат кард, вале ба тамосҳои ба такрори мо посух надоданд. худи ин зан дар як суҳбати пешинааш гуфта буд, бо сабаби баргузории чорабиниҳои идона дар Чин роҳҳо муваққатан баста шуда буд, сари вақт натавонистааст мошинҳоро ба муштариён расонад. мақомотам ғайр аз нашри як хабарномаи расмӣ қазияро шарҳ надодааст. дар ин байн онҳое ки садҳо ҳазор сомони худро гум карданд, мунтазири посух мондаанд.